ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, наздики стадион. Тақрибан 1 километр то стадиона мебошад. Аз ин тараф роҳи Данғара, дар ин ҷо боз як купрук аст. Аз ин тараф тарафи Ваҳдат мешавад стадион ва дар ин ҷо боз як магазин ҳам ҳаст. Хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. Тақрибан 40 метр аз ҳамин раҳи мошингард то хона мебошад. аз ин ҷо мо омадем, дар он ҷо раҳи мошингард аст, тақрибан 40 метр. хонаи заминии имрӯзаи мо ба даст мана ҳамин девор ҷойгир аст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, замини назди ҳавлигӣ чӣ хеле ки мебинед аз се тараф девор кардагиай ва мана аз ҳамин ҷо чорумгӣ девор мегузарад. дӯстони азиз, ҷои дароза мешавад. 5-8 сотиқ замин, яъне қариб 6 сотиқ замин мебошад. дар ин минтақа мардум зиндагӣ доранд. на марҳамат, чӣ хеле ки мебинед сохмонҳо зиёд ҳастанд, мардум зиндагӣ доранд. дар мана ҳамин ҷо ҳамаи ҳавлиҳо сохтагӣ ҳастанд. наздикии раҳи мошингард, ҳамагӣ 40 метр то раҳи мошингарда мебошад. аз рӯи нақша дар мана ҳамин ҷо бинои истихоматӣ мешавад. ва дар ин ҷо дарвоза мешавад. дар наздикии хонаи заминӣ мактаб аст, канал аст, махӯза, раҳи мошингард, худи хонаи заминӣ сертификат, лоиҳа дорад. ҳамаи ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш $23,000 ё ин ки иваз мешавад бо 2 хонага дар шаҳри Ваҳдат. дар наздикии стадиони нав ҷойгир аст. тақрибан 1 километр то стадиони нава мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дар ин ҷо раҳ аст. дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, пурсон шавед, муроҷиат кунед. ва ба ҳамин аҳволмон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.